салом алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Инак бинандагони азиз, ман ба шумо қисми ду атакаҳои зур дар Clash of Clans нишон медиҳам. Дар Дом Строитель ки Дом Строители ман 8 аст ва 8 агар фаҳмида бошанд Рашер аст. Лек одамонам вайска, яъне мешавад созад. Ба ҳамво мо атака мерем ва шумо мебинед ки бояд бифаҳмед ки чӣ хел атака кунем ба ведмаву мухаввойка. Анабад ин Clash of Clans форатон даромаданӣ бошанд. Клан, ягон клан хоҳед, клани Капитан Америка, клан Шашай, 40 нафар боло одам мегирем, дар кор шавад. Хай шапкара мехонем, баъд мефаҳмем соруг чӣ хел мегирем. Ана ин базаи ман аст, расчашнай. Короче, аз ман ба шумо нишон медиҳам. аз як дақиқа ва инак ози мебинед. Ина короче ба чӣ атака меравем? Қол нисти ба ведма. Ведмаҳо баевая машинаи 8. Гуфтум ку ай ман 8 рашерай. То канса рафта герат шуд. Неки 8 рашерай. Масалан, ина мера ман мезанам, шумо тамошо кунед. Лайк 6 военный лагер гирифтагим. Мухаввойка мегирем 3 военный лагера ки ҳеши инҳо ба не як тояшро ба ин мегирем. Инаи рудник с крисаллорам бояд кафонем, баъд кори онро ҳал кунем. Ва инак мо мебинем чӣ хел атака мекунем. Фериворе ка бояд мо кафонем ки то моро аз чизҳои баланд наҷот диҳад. Ва инак аз як тараф фақат бояд инро сар диҳем. Ведмаро сар медиҳем ва боевая машина як тараф сар медиҳем ки пуши мултимортира гуфтани гап наҳа ба ин шавад, боевая машина шавад. жаровная хай мекушаша. Лек бояд бизанем якта дата, бояд бизанем. Боварӣ комил дорем, якта дата мезанем. Гам нахӯред. Бинандагони азиз, бояд шумо фақат ҳамин хел атака кунед. Агар ин хел атака кунед, мумкин бой надиҳед дар атакаатон. Шояд бой диҳед, шояд бой надиҳед. Хай кори хитонада. Не даташ задам. Максимални даташ задам. И шаши макс буд деволора би шашам. Шаши максимални. хай ҳеҷ кор намекунам. Хай бисёр назадем баша, задем мешавад. Та зиндагиам қай зиёдшия дажа. Зиёдшияем қа. Бас 74% задем. 2 ситорача гирифтем. Атакаи ман буд, ҷанги ман буд ва ҷанги онро мебинем ки бой додем, буридем. Ин ман рашер буд ва буридем. Мебинем ӯ ба ман чӣ хел атака кардааст, ба чӣ. О мухаввойка хати 44 дарда. 12 мухаввоёш мара натониста зада. Я бор нигаҳ кунед, просмотрите, пожалуйста. А я рашер, не рашер. Вот посмотреть. Вообще наметониста атака да. Ман ин базара, ин базах ман сета зада метонистам. Мушкил барои чӣ ки не даҷа мобайн даҳа мекушаш.
инак ман нишон додам. Дидед чӣ хел атака кардам. Вот ина як духтар ба ман мегӯяд шаҳри ҳафте ва ман ҳозир мегӯям ки тайёр кунам медиҳам. Ман бо ӯ шинос ҳастам ва ӯ мехоҳад ки ба ман бодиям, лек ман шаҳр надорам. хай агар хоҳед ман дар базаи калон атакаро ба шумо нишон диҳам, ё ин ки хай хоҳед нишон диҳам, нахоҳед ба ман фарқаш нест, нишон медиҳам. хай мерем. чӣ омадаги бонус омадагист ва ба мо нишон медиҳад ки агар ба ҳамин хел вайскоҳо яъне одамҳо атака равед сетоӣ бурд намоед. Бале дар атакатон бурд намоед. чӣ мекунед? ана хоҳед ки умуман дар Clash of Clans як чизи дигар аст ки хоҳед ки чӣ дар кор бошад, 4 элексир ягон сумпум дар кор бошад, шумо трофеяку нигаҳ накунед. фаҳмидед бачаҳо? Нигаҳ фарқ нест, фақат ҳамин шумо атакаро ёд гиред, тамом. ва ман як уровне ҳамаи вайскоҳамонро улучшид кардам ки рад шояд 10 камтар ба ман мушкил аст. ман худам 9 ҳастам, як 10ро атака мекунам, чунки 10 назар ба ман бақуввата. ба мо 4 элексир дар кор буд ва мо иншоаллоҳ мегирем 4 элексирамонро. гуфтем мегирем, шумо ғам нахӯред. 4 элексир ба мо проблема нест. ҳозир зада мегирем 4 элексирҳояшонро. шумо ғам нахӯред, тамом. ва мо 4 элексирҳояшонро задем. хай ман 4 элексирҳояшон кам задаму, вале назар ба дигарҳо соф задам. хай мешавад соф зад атака. вай ба атака рамонанд набуду. мо гирифтем 4 элексир 2885 та. ман гуфтам ку вақте ки шумо да сум умуман элексир дар кор бошад, шумо набояд чизҳои нолозимро аҳамият диҳед. ва мо дида истодаем ки мо короче гуфтум ку на бояд ба клани Капитан Америка дароед. главараш худам ҳастам. кланам шахш мебошад. ина ҳаст Капитан Америка. зиёда аз 40 нафар зиёд мегирем, лек мо 37 нафар ҳастем.
ин аст оз як дақиқа клавараш худам 20 ҷинолда мебинем рациояш 7 мебошад. атакаш кардагиам 7 рацио 7 шудагия числиш се рафтеса мортиро 5 мортироҳо 5 воздушная оборонаҳо 5 воздушная оборонаҳо 5 маго 4. ва бинандагони азиз шуморо хайр мақдам мегӯем ки ва ба шумо ташаккури зиёд ки қисми 2-ро нигоҳ кардед ва шумо ба канали Муҳаммад Шарипов подписатсия намуда лайкҳоро ва аз ёдатон набароред ки ин қисми дуюмаш аст. хайр бинандагони азиз.